собиқ ситораи эстрадаи o'zbek исломро таблиғ мекунад. тоҷикистон таҳқири навбатии занҳои ҳиҷобпӯш. Мирзиёев қасри Тиллоиро рад кард. Men masalan to'g'ri odamman, men demokrat bo'ladigan bo'lsam, unda dunyo uchun yashashim kerak bo'ladi. Bu dunyo uchun. Jahongir Otajonov saroyandaи маъруфи эстрадаи O'zbekiston ки ахиран бинобар номутобиқатии шоу-бизнес бо арзишҳои исломӣ фаъолияташро тарк кардааст, дар стрими навбатии худ дар бораи демократия ҳарф зад. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ видеонавор бо иштироки Отаҷонов пайдо шуд, ки дар он овозхони собиқ ба саволи Асад Отабоев дар бораи демократия посух медиҳад. Odam demokrat bo'la olmaydi, Asad Otaboyev, shuni esdan chiqarmang. Agar haqiqatda inson musulmon bo'lsa, demokrat bo'la olmaydi. Agar men musulmonman, demokratman deb labz qilsa, demokratiyaga javob berish kerak. Demokratiyaga javob berishlik degani bu dunyodagi hamma narsaga rozi bo'lishlik. Hattoki musulmonlik umuman qabul qilmaydigan holatlarga. Demokratiya bu ya'ni. Demokratiya agar haq huquqi 100% amalga oshirishga haqli bo'lib, har bitta dunyo fuqarosi hisoblanadigan bo'lsa, musulmon odam demokrat bo'la olmaydi. Men shunaqa tushunaman. O'zimizni musulmoncha mumkin emas narsalar mumkin emas, mumkin narsalar mumkin deydigan demokratiya degan bo'lsa, bu demokratiya bo'la olmaydi. Demokratiya deyapsiz. Demokratiya talabkor bo'lsangiz, qanaqasiga musulmon bo'lasiz? Aytingchi, qanaqasiga siz musulmon bo'lasiz? Turkiyadagi bo'ladi, unda mana Turkiyada demokratiya bor. To'g'rimi? Turkiyada Galuboylar ham bor mana masalan. Bemalol yurishadi ko'chada. U qanaqa bu masalan? Bizga to'g'ri keladi. Sizga kerakmi shu narsa farzandlaringiz orasida? Mana demokratiya. Asadbek, sizni o'g'lingiz bemalol gey bilan gaplashib o'tiradi choyxonada osh yeb. Oshdan olingizlar deb. Mana demokratiya sizga. Men u narsani tarafdor emasman. Agar unaqa narsaga ruxsat berib demokratik davlat qurish kerak bo'ladigan bo'lsa, unda men ilohim bo'lmaydi. Uni javobini bera olmaymiz Allohning oldida ertaga. навори видеоӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ вокуниши васеъро пайдо кард ва аксари корбарони на танҳо o'zbek, балки тамоми сегменти шабакаҳои иҷтимоии Осиёи Миёна аз Ҷаҳонгир пуштибонӣ карданд ва бо ӯ розӣ шуданд. Аллоҳ учун шариатимизга ёдрас мекунем ки Отаҷонов аз ягона шахсияти дар шоу-бизнеси O'zbekiston нестанд ки бо риоя кардани ислом касбашонро тарк карданд ва ҳоло бархе аз онҳо ба корҳои таблиғотӣ шурӯъ карданд ва ба риояи ислом ва арзишҳои исломӣ мардумро даъват мекунанд. Muhtojmizda. Haliyam Robbimiz. дар Тоҷикистон як корбари сегменти тоҷикии Facebook бо номи Иззат Абдуллоев ду видеонавориро аз ҷониби шоҳидони ҳодиса ба навор гирифта шударо нашр кард. дар яке аз видеонавор як полиси тоҷик дар назди биное сабт шудааст ки аз он ҷо зани ҳиҷобпӯшро бо кӯдакӣ берун мекунад. инчунин дар навор нишон дода мешавад ки марди дигар бо телефон дар даст дар паҳлӯи полис истода ҳодисаро мушоҳида мекунад. навори дуввумро шоҳидон низ сабт карданд, аммо аз ҷои дигар. марде зани ҳиҷобпӯшро ба ҷое кашида мебурд. зан дар навбати худ муқовимат нишон медиҳад. ҳар ду ҳодиса норозигии корбарони шабакаҳои иҷтимоиро ба бор овард. бояд зикр кард ки ин гуна гирди ҳамоиҳои ғайриқонунӣ ва боздошти занони ҳиҷобпӯш дар доираи мубориза бо ҳама гуна зуҳуроти ислом ва арзишҳои он дар тӯли 5 соли охир дар Тоҷикистон мунтазам рух медиҳанд. ба гуфтаи бархе аз занони боздоштшуда ки пас аз раҳо шуданашон паёмҳои видеоӣ нашр карданд, занони боздоштшудаи мусулмон ба таҳдид ва таҳқир дучор мешаванд. баъзеи онҳо сабти ном шуданд ва баъзеи дигар бо иттиҳоми муқовимат ба корманди ҳукумат дар иҷрои вазифа ҷарима мешаванд. нозирон қайд мекунанд ки на дар кодекси ҷиноятӣ ва на дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ қонуне вуҷуд надорад ки пӯшидани либоси исломиро манъ кунад. президенти O'zbekiston Shavkat Mirziyoyev вазъи атрофи нашри таҳқиқоти журналистии радиои Озодлик дар бораи қасри Тиллоӣ президентро шарҳ дод. Мирзиёев изҳор кард ки осоишгоҳи махфӣ дар Кӯҳистон ҷойгир шуда ба давлат тааллуқ дорад ва барои истироҳати меҳмонони олиқадр истифода мешавад. У темир yo'llarda davlat korxonasi hech kim yerga turib bir yashab yoki birovga bir o'tkazilgan yo'q. U davlatning joyi, u prezidentning nima aloqasi bor unda?
prezident ham agar qandaydir martabali O'zbekistonga foydasi kelayotgan inson kelsa boradi. Ага. Лоб скажу. Да. Вот эта территория охраняется для чего? Ага. Там внутри горы, Ага. там и дача есть. ёдрас мекунем ки моҳи феврали соли ҷорӣ хабарнигорон мақолаеро дар бораи манзили махфии президенти Ӯзбекистон дар мамнӯъгоҳи биосфераи Угамчаткал дар 100 километри шимолу шарқи Тошканд ҷойгир шудааст нашр карданд. дар нахустин шарҳи худ Мирзиёев дар бораи тафтишот иброз дошт ки ӯ ба амволи дар минтақаи дарёи Шовоссой ҷойгиршуда ҳеҷ иртиботӣ надорад ва изҳороти қаблии ширкати роҳи оҳани Ӯзбекистон темирёллариро бори дигар такрор кард ки ин истироҳатгоҳ қонунан моликияти ширкати роҳи оҳан аст ва барои истироҳати коргарони Ӯзбекистон темирёлларӣ сохта шудааст. ҷолиби диққат аст ки ҳанӯз моҳи октябри соли 2018 радиои Озодлик навори видеоиро нашр карда буд ки дар он биноҳои саросимавор оро ёфтаи бисёр ошонаи тамом нашуда ва тирезаҳои мағозаҳоро дар қабатҳои якуми ин биноҳои баланд ошиёна дар кӯчаҳои маркази шаҳри Оҳангарон дар вилояти Тошканд намоиш дода шуданд ки дар наздикии қароргоҳи президент ҷойгир аст. пас аз он дар Оҳангарон сару садоҳо паҳн шуданд ки Шавкат Мирзиёев бо ҳамроҳии президенти Русия Владимир Путин ба он минтақа ташриф хоҳад овард. расман ҳеҷ кас дар ин бора ба мо чизе нахоҳад гуфт, аммо овозаҳо дар бораи он паҳн шуда буданд ки Мирзиёев рӯзи 18 октябр ташриф хоҳад овард. гуфта буд дар он замон ба Озодлик бо шарти ниҳонӣ як мансабдори маҳаллӣ.